салом ва ҳафтаи наватон ба хайр бошад бинандаи азиз. барномаи навиди бомдодӣ аст ки бо охирин хабарҳо аз радиои озодӣ тақдими шумо мешавад. ман шаълои абдулло давоми 10 дақиқаи дигар шуморо ҳамроҳӣ мекунам. имрӯз 19 июл аст ва соат дар душанбе 11. сархати хабарҳо. 345 гуреза дубора ба афғонистон баргаштанд. хоҳарзодаи убайдуллоев аз мақомаш дар вазорати корҳои дохилӣ барканор шуд. толибон ва ҳукумат барои оташбас ба тавофуқ нарасиданд. мақомоти тоҷикистон хабар доданд ки 345 гурезаи қирғизтабор дубора ба афғонистон баргаштанд. ин нафарон рӯзҳои 13 ва 14 июл аз тарси силоҳбадастони толибон ба ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фирор карда буданд. дафтари матбуоти нерӯҳои марзбонии тоҷикистон шоми 18 июл бо пахши хабарномае гуфт 345 сокинони қирғизтабори вулусволӣ ва хони вилояти Бадахшон тариқи хати сарҳади давлатӣ ба хонаҳояшон баргаштанд. ба гуфтаи мақомоти интиқоли онҳо баъд аз он сурат гирифт ки ҳукумати афғонистон таъмини амнияти онҳоро кафолат дод. дар хабарномаи нерӯҳои марзбонӣ омадааст дар давраи будубоши гурезагони афғон дар ноҳияи мурғоб дар доираи конвенсияи созмони милал оид ба гурезаҳо онҳо аз тарафи мақомоти дахлдор бо ҷои зисти муваққатӣ маводи ғизоӣ сару либос ва хизматрасонии тиббӣ таъмин карда шуданд. гурезаҳои қирғизтабор давоми 6 рӯз дар тоҷикистон буданд ва хабарнигорон натавонистанд бо онҳо суҳбат конанд. маълум нест ки давоми ин рӯзҳо онҳо дар чӣ шароите дар тоҷикистон ба сар мебурданд. пештар ҳукумати қирғизистон аз тоҷикистон хост то барои рафтани қирғизтаборон ба он кишвар мусоидат кунад, вале мақомоти тоҷик дар ин замина ҳеҷ гуна шарҳе надоданд. дар як моҳи охир бо тасарруфи минтақаҳои назди сарҳадӣ аз сӯи толибон даҳҳо низомӣ ва сокинони мулкии афғонистон ба тоҷикистон фирор карданд. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон полковник Шамсулло Маҳмудов сардори шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи 5 ва хоҳарзодаи Маҳмадсаид Убайдуллоев собиқ мансабдори баландпояи тоҷикро аз мақомаш барканор кард. Шамсулло Маҳмудови 56 сола ки дар мансабҳои гуногун дар вазорати корҳои дохилӣ кор кардааст, ҳоло ба гуфтаи мақомот дар захираи кадрҳо қарор дорад. дар идораи полиси ноҳияи 5 гуфтанд ки ба ҷои ӯ нафаре бо номи Баҳром Шокиров сардор таъин шудааст. масъулини вазорати корҳои дохилӣ ба радиои озодӣ гуфтанд барканории ӯ дар доираи як тағйироти маъмулии кадрӣ сурат гирифтааст ва ангезаи дигаре надорад. ба гуфтаи масъулини вазорат дар баробари Маҳмудов 15 нафар аз масъулини шӯъбаҳои корҳои дохилии шаҳру навоҳии кишвар иваз шуданд. таваҷҷӯҳ ба барканории Маҳмудов аз ин нуқтаи назар бештар шуд ки ӯ хоҳарзодаи Маҳмадсаид Убайдуллоев як чеҳраи даргузашта таъсиргузор дар сиёсати Тоҷикистон аст ва то замоне ки тағояш нуфуз дошт ӯ дар вазорати корҳои дохилӣ мансабҳои баланд дошт. Убайдуллоев то 5 соли пеш раиси собиқи Маҷлиси миллӣ ва шаҳрдори Душанбе буд ва аз нигоҳи қонун нафари дуюм дар кишвар маҳсуб меёфт. сабаби аслии барканор шудани Маҳмудов ҳанӯз ба таври расмӣ шарҳ дода нашудааст, вале барканории ӯро бисёриҳо ба коҳиши нуфузи Убайдуллоев дар сиёсати Тоҷикистон пайванд медиҳанд. бархе манобеи наздик ба раисати корҳои дохилӣ ва додситонии вилояти Хатлон ин андешаро рад мекунанд ва мегӯянд як сабаби барканории Маҳмудов ба ҳодисаи марги Меҳроншоҳ Ҷумаеви 25 сола ки рӯзи 7 феврал ҳангоми супурдани силоҳ дар бинои шӯъбаи корҳои дохилӣ бо зарби 2 гулӯлаи Калашников ҷон дод рабт дорад. додгоҳи ноҳияи 5 корманди дигари ҳамин шӯъба Насим Амирзодаро дар қатли Меҳроншоҳ Ҷумаев гунаҳгор шинохта ӯро ба 3 сол ҳабси сукунатӣ ва пардохти 100 000 сомонӣ ба пайвандони афсари кушташуда маҳкум кард. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шаби гузашта варзишгарони тоҷик барои ширкат дар Олимпиадаи Токио озими ҷопон шуданд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи пурнуфуз 10 варзишгар Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳи Усопериён, Тимур Раҳимов, Баҳодур Усмонов, Шаббос Неъматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров, Илдар Аҳмадиев, Анастасия Тюрина ва Олимҷон Ишонов намояндагӣ мекунанд. ҳамкорам Нигораи Фазлиддин аз сокинони Душанбе пурсид ки то куҷо ба ғалабаи варзишгарони тоҷик дар Олимпиадаи Токио бовар доранд.
میدانم که ورزشکاران ما در مسابقه توکیو یعنی اشتراک می‌ورزند. البته همه ما ورزشکاران آرزو داریم که ورزشکاران تاجیک ما بیرون از دولت اشتراک نمایند. البته رخصت گرفتن به این بازی‌ها این یک خود فخر است، چون که تاجیکستان ما در بین چنین دولت‌ها برآمد می‌کند. من باوری دارم ای تاجیک خودم لیکن من باوری دارم ما هم تاریخ قدیمی داریم همه طرفا تاجیکستان فقط به پیش بود، پیشرفته میخواد، نشد سپورت، نشد ورزش، همین وقتانگی حاضرانگی میشدگی چی گفتی باید نمیشم؟ المپیاده باید باوری کامل دارم که جای اولین رو اشغال کرده با بایرق تاجیکستان رو بلندتر میبردارن. از ورزشکار تاجیک کی را میشناسید؟ دلشاد نظرов او رسول بخیف نمیشناسم. کامرانشاه استاپیریان چی؟ نه. سامان محمدبکوف چی؟ نه. منم سامان محمدبکوف جای نمایان اشغال کرد. این نورسان این جوانان ما برای چی نگیرن؟ میگیرن خدا خواهد صاحب جای میشن. خاکی سپورت است، ورزش چی گفتم باشه. ما هم خورکش فهمیدیم گوشتینگیر و خیلی هستند نموشن رو سیگاب نمیدونم خیلی چهرهشون قدی میدونم نموشن این قوای نمیکنه. من امیدوارم که کامرانشاه استاپیریان یکم جا را اشغال میکنه، یگان جای را نمایان میگردن. اگر خودشان باور میکنند اگر خودشان تیاری دیدگی باشند سخت مشق کردگی با رفتگی باشند ان شاء الله میبینیم. اگر به تیاری رفته باشند ҳайатҳои ҳукумати афғонистон ва гурӯҳи толибон баъди 2 рӯзи музокирот бар сари оташбаси муваққатӣ дар рӯзҳои таҷлил аз иди қурбон ба тавофуқ нарасиданд. дар ин бора муҳаммад наим сухангӯи дафтари сиёсии толибон дар доҳа дар саҳифаи твиттерияш хабар дод. ба гуфтаи сухангӯи толибон ҷонибҳо ҳамчунин бар сари озод кардани афроди дар асорат афтодаи гурӯҳи толибон ба созиши даст наёфтанд. пештар гурӯҳи толибон гуфта буд бо шарти озод кардани 7000 узви зиндонияш омода аст ки 3 моҳ оташбас кунад. ҳосили музокироти 2 рӯзаи намояндагони толибон ва ҳукумати афғонистон ин аст ки ҷонибҳо барои идомаи гуфтушунӣ дар сатҳи боло ва ҳамчунин ҳимояи шаҳрвандони мулкӣ ба тавофуқ расиданд. ҳайати ҳукуматиро дар музокироти рӯзи 7 июл абдулло абдулло раиси шӯрои олии сулҳи афғонистон роҳбарӣ мекард. гурӯҳи толибонро роҳбари он мулло абдулғанӣ бародар сарварӣ мекард. ҷейми флай президенти радиоозодӣ кофтукоби манзили зисти рӯзноманигорон ва боздошти 2 хабарнигори ин радиоро дар беларус шадидан маҳкум кард. рӯзи 16 июл идора ва манзили чанд журналист аз ҷумла хабарнигорони бахши беларусии радиоозодиро тафтиш карданд. мақомоти ин кишвар олег руздилович хабарнигори радиоозодӣ ва инат студзинская хабарнигори собиқи ин расонаро боздошт карданд. боздошти рӯзноманигорон дар ҳоле иттифоқ меафтад ки аз солгарди интихоботи пуртақаллуб дар 9 август дар беларус ки эътирози сартосарии сокинонро бар зидди александр лукашенко ба вуҷуд овард 1 сол сипарӣ мешавад. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорамон хиромон бахозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 19 июлро фаро мегирад. 19 июли соли 2010 бар асоси ислоҳоти нави кодекси ҷиноии тоҷикистон шахсони муҷрим дар ҷинояти иқтисодӣ ва ё интизомӣ метавонанд бар ивази супоридани ҷарима аз зиндон озод шаванд. қонунгузорон гуфтанд ки чунин меъёр ҳадафҳои башардӯстона дошта пеши роҳи ба зиндон рафтани соҳибкорону тоҷирони зиёдро гирифта метавонад. аз дидгоҳи мунаққидон чунин тағйирот афроди бо нуфузу мақомоти фасодкорро аз зиндон наҷот медиҳад. 19 июли соли 2019 мақомоти русия гуфтанд дар нимсолаи аввал 10 000 шаҳрванди тоҷикистон шаҳрвандии русияро қабул карданд ва сол то сол шумори шаҳрвандони русия аз ин ҳисоб зиёд мешавад. қонунҳои тоҷикистон душаҳрвандиро иҷоза додааст ва аксар онҳое ки русияро макони кору даромад интихоб кардаанд гирифтани шаҳрвандии ин кишварро аз зиндагӣ ба ҳайси муҳоҷири мавсимӣ авлотар медонанд. 19 июли соли 2012 дар душанбе дар синни 81 солагӣ таърихшиноси тоҷик Мансур Бобохонов даргузашт. муаллифи садҳо кору таҳқиқоти илмӣ солҳои охир ба омӯзиши ҳаёт ва фаъолияти тоҷикони бурунмарзӣ маъруф буд. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 июл чунин эълон кардааст.
азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи навиди бомдодӣ. Иттилои аз ин бештарро дар сомонаи мо бо нишони cw.ozodi.org ва саҳифаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. фардо дар Тоҷикистон иди қурбон аст ва ҳамаи мусалмонони кишварро бо ин ид табрик мегӯем.